Ассалому алайкум, тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Салому алайкум, нафарое ки нав дар канали ма обуна шиден ё ин ки нав обуна мешавен. Хоҳиш ай ҳамаи шумо, ки навора то охир тамошо кунем, бародаро. Боз ма як савол метам ба кулли тамошобинои канали Бобоҷон Медиа. Хоҳиш ай ҳаматон, ҷавоби амира ма беҳадди бад интизорам, ки ҷавоби амира дар комментария бинависонем, бародаро. Ма комменти ҳар яки шуморо мехонам. Савол да ҳаматон: оё ами пул саломатии одама, яъне ба пул саломатии одама харида мешава ё не? Хоҳиш мекунам, ами савола ҷавобша дар коммент бинависонем. Оё сумқати саломатии инсона харида мешава ё ки не? Ма комменти шуморо мунтазирам. Хоб, фикр мекунам, аллакай комментона нависонден. Ана ки дар ҳами савол додагӣ худам ма фикри худма мегум, ҷавоби худма шумода мегум. Ма фикр мекунам, 100% ҳо, мешава. Ба пул қатӣ саломатии инсона харида мешава. Яъне чӣ хелӣ? Ҳозир ма ин чиза, чӣ мегӯянд, исбот мекунам. Хоб, ин ҳами аксе ки мебинед, Муҳаммадҷон ном дорад. Муҳаммадҷон, бигем, ин ҷиян бемори вазминай. Тӯли чӣ қадар, як сол, 2 сол зиёд чид шояд, беморӣ аст. Гурдаша гуфтан, ами очаш қатим, ами апаҷон қатим гап зад. Беморие ки тавобатшаванда ҳай, фақат маблағ эҳтиёҷ доранд. Не ки саломатӣ амира харида натонистесам, барое ки сум нест, ами пул нестай. Не ки нафарое ки ҳамин гуна беморӣ доранд, ӯво ки, бигем, пул доранд, аллакай ӯво шифо ёфтанд, ӯво соз шиданд. Не ки ин Муҳаммадҷон, ки падар надора, ятимай, бигем, падар надора, як модар дора, ки модараш бечора агар бироя як ҷо кор куна, агар ира ҳеҷ кас нест, ки, бигем, нигаҳш кунанд. Ҳатто хона надоранд, ҳатто хона надоранд. Бародаро, худтон медонед, ки ин чиз беҳад қинай. Модари ҳамин нафар да, ҳамин Муҳаммадҷон да беҳади бад қинай. Аиси дарди бехонагӣ. Майли, мега, ма таваккали хона ба Худо, ма да ҳами як суми боша, ки фарзанди ма. Хеле касоне фарзанд дошта боша, дарди фарзанда медонад. Як агар сулфа кунад, чӣ қадар дилат мезана. Оли бо и хел беморӣ шуда, намедонам, ҳар кас тоқат ка наметона. Мега, ма айбари ҳами дар кӯча хоб мерам, фарзанди ма солим шава. Не ки ҳамин бечора надора, ҳамун маблағера надора. Агар ӯ, мисол, шавҳардор мебуд, мисол, ҳамин чиза шавҳараш мекард. Не ки бинен, ки чӣ қадар маҷбур шидааст. Ҳозир ман видеои холара мемонам, ҳами апаҷона мемонам, гӯш кунен дарди дилша. Ман худам чӣ қадар дилам сӯхт. Ҳозир медонен, ман бисёри видеоҳое мекунам, соати 2-3 шавай видео мекунам, барое ки ман дигар вақтҳо кор даям. Ман чӣ қадар дилам месӯза. Алҳамдулилло, мо шумо мусалмонем, бародаро. Ман ай хотирам бировам. Аввал бугумтун, пеша видеора мондан, видеои Муҳаммадҷона, видео гап задани очаша мондан, ҳамата ба рӯзи саиди ҷумъа табрик мекунам, бародарҷонои ман. Худованд бо ҳазорон бори дигар, гуфти гапҳо, ҷумъа, рӯзи ҷумъара бибинен, ҳар як тамошобиное ки моро тамошо дорен. Ман ин ҳами қатон мегум, бародаро: кадомид ин маҷбурӣ нест, ҳеҷ вақт хайра ба маҷбурӣ намешавад, бародаро. Кадомед ки 1 сум метонӣ, 5 сум метонӣ, 10 сум метонӣ, чӣ қадаре метонӣ, на ай барои ма, на ай барои Муҳаммадҷон, на ай барои очаи Муҳаммадҷон, танҳо ва танҳо дар рӯзи саиди ҷумъа ай барои Аллоҳ, фақат ай барои Аллоҳ. Шояд ами хайри ту, шояд ами видеои ма сабаб мешавад, ту хайр мекунӣ, Аллоҳ бо чанд гуноҳи тура сатр мекунад. Бародарҷонои ман, ҳамам ин ами хелшем. Иншоаллоҳ, ами Муҳаммадҷон тавбат меёбад, иншоаллоҳ. Аввалу охир Аллоҳ, мову ту сабаб мешавем, ами шифо меёбад. Баъд ира бугум, бародаро: ма нафарое аст, ки нав обуначӣ шидагиян, шояд мара якум бор мебинанд. Нафарое ки аввал мара тамошо кардиян, хуб мара мешиносанд. Мисли панҷ панҷашон мара хуб мешиноса. Ма картаи хидма ҳеҷ вақт намемонам, ягон фикр накунен. Аввал ма пешакӣ мегум, пешаи пила партофтан рақамҳои ватсапи апарена ма мондагиам. Занг бизанен апара, видеовызов кунен. Апаҷон, ку фарзандтон амора нишон те, нишонта. Дар беморхонаи, бародаро, айни ҳол дар беморхона вазмин ховай. Нишонтон бита, фарзандша ба чашмотон бинен, баъд биген: «Апаҷони ма, карта картаи хитон ҳаст ё не?» Ку номерои картатон амада такрор кунед, чандай номерои карташона такрор куна, баъд пила партоем. Баъд ин чизам ногуфта намона, бародарҷоно. Ма видеода рақамҳои хиди эҳтиёҷманда ма ба чӣ хотир мемонам? Ба ӯ хотире, ки шумо аввал занг бизанед, бипурсен. Барое ки ҳозир медонам, чӣ ютубай, чӣ инстаграмай, чӣ тиктокай, пурай мошенник шидагиай, ки ӯ на ай қиёмат чун метарсанд, на ай Аллоҳ. Иншоалло, ки ӯ хеле одамо ай фарзандаш мебинад, вақте пули як каса фиреб мекунад. Аки ман намехоҳам ин мавзӯъро дароз кунам. Ин ҳами Муҳаммадҷоне, ки мебинен, якчанд нафар пулша хӯрдагӣ, апа ҳамаша нақл кард. Якдуташ одамое ҳастае, ки машҳуранд. Ози номшона бигирам, ҳамат мешиносеншон. Не ки ман ба иззати нафси ҳеҷ ка намерасам. Ҳар коре кадай, подошша мегирам. Ман ба ҳеҷ кас кор надорам, ман ба ягон зотш кор надорам. Ман намехоҳам шаъну шарафи ҳамон касро дар иҷа паст кунам, барое ки мавзӯи мо нест. Мавзӯи мо фақат ҳамое, ки як эҳтиёҷманда кӯмак кунед. Мавзӯи мо ҳамияй. Хай, ҳар чизе, шояд ҳамон нафарҳо ози мара тамошо кардастанд. Ман ҳамин ҳамон нафарҳое, ки агар мара дидаста бошанд, ҳамин қад мегум, бародар, ки ман ба иззати нафси ту намерасам, номи тура намегум, ягон чи не. Фақат ҳамин қад мегум, ки ира ай хотират наброр, ки агар дар ин дунёи дурӯза агар зарарта набинӣ, иншаалло, дар ӯ дунё мебинӣ, иншаалло. Ман ин ҳамин қа гапат мегум, бародар, ягон гапи дига не. Хуб, бародарҷоно, гуфтаниям, ки 1 сомони ами ҷияна агар як кас мехӯра, ӯ заҳри баданаш мешавад. Ира ҳамаи мову шумо медонем. Мо ягон дини гада нестем ку, алҳамдулилло, мусалмонем. Хуб медонем, ки ҳаққи як каса хӯрдан чӣ маъно, чӣ оқибат дора, ҳаматон медонед. Хоб, ин мавзӯъро, ин мавзӯъ бармегардем. Хулосаи гап, бародаро, кадоми метонем, бо мегум, хос ай барои Аллоҳ, дар ҳамин рӯзи саиди ҷумъа чанд суми метонӣ хайр карда наметонӣ, ади ақал дар коммент як гапи хуб дар ҳаққш дуо кунен. Гапи лишний дар кор нест, як дуои нек бинависонед. Ҳамин комменти ту ҳам сабаб мешавад, видеои мо паҳн мешавад. Ҳамин як лайка мондан, ман ҳайрон мешавам. Ин ҳами охири вақтҳо мебинам, видеои маро мебинӣ, 50-60-та лайк дора, як видеое, ки нами тамоман як беақлия, як видеое, ки зарар ба ҷомеа, Аллоҳ шоҳида, медурои, 2000, 3000 лайк дора, 2-3 ҳазор лайк дора, видеое, ки ӯ зарари ҷомеа. Пеши ҳами апаҷона занг задан, аввал пеши чашмтон очатона, апатона, хоҳартона, зантона, духтартона пеши чашмтон биёрен, баъд ҳами апаҷона занг бизанед. Барое ки бисёри ҳами апаҳоро ман видео мекунам, баъзе бадбахти худозада занг мезана. Ина Аллоҳ шоҳида, ман яду бор видео кагиам нашуд. Ҳами одамо занг мезананд, ман шарм мекунем и гапҳоро бугум: фалон ҷота нишонте, и хел ки ман ай қасум мепартон, ай хеле бадбахтҳо ҳастанда. Барои ҳамин мегум, пеши чашмат аввал очата, апаву хоҳара, духтара, зана, хонаводата пеши чашм биёр. Агар номусита, виҷдони те иҷозатат бита ба нияти бад занг задан, баъд занг жуза. Баъд аз занг заданат без фикр ка, бугӯ: «Значит, меяд даюси беномусим», бугӯ. Инами гапа худат дар худат бугӯ, бародар. Ҳозир ма гапҳои апара мемонам. Дар ҳамин рӯзи саиди ҷумъа, хос ай барои Аллоҳ, бо мегӯм, ай барои Аллоҳ, ами ҷияна як кӯмак кунем, ки шифои комил биёвад. Аввалаш, ки шифо дар дасти Аллоҳ ай, не ки бо ай дасти банда ҳаракатам дар кора. Ҳаракат кунем, иншаалло, ки мешавад. Кадоме наметонен, видеора лайк монен, иншоалло, шумо сабаб мешаванд. Лайк шумо сабаб мешавад, видео паҳн мешавад. Ё як комменти хуб навис, ё дар коммент навиштагиҳои дигаро як донаи лайк монед. Хоб, бародаро, видео апара мемонам, видео дароз шид. Видео апара мемонам, гӯш кунен, кӯмактона бирасонед. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Як сомоне ки хайр мекунен, Аллоҳ ҳазортон бита. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Видеои ояндара ждать кунед. Кадомед ки дар канал обуна нашидаен, дар канал обуна шен, видеои ояндара мунтазир шен. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Бародарои даст ба хайрам, Аллоҳ нигаҳбонтон. Салому алейкум, ако, апо, акай Бобоҷон Медиа. Ай шумо хоҳиш мекунам, акаҷон, ҳамин бачае ки маро як дастгирӣ кунед. Бачае ки ман маъюбай, Муҳаммадҷон, як гурдаш қоқ шудагиай, дуюм гурдаш зарар дидестай, шишош об гирифтагиай. Шароитмон намераса, акаҷон, барои лечения ш, барои доруош. Болои ин хона надорем, акаҷоно. Чанд қай метонен, ай дастон меомадагиша ёрдам кунем. То рӯзе ҳастем, дар ҳақтон дуои нек мекунем, акаҷоно. Як сумай, ним сумай, чанд қай ки мебурояд, дилтонам қа ёрдам кунем. Худоҷон Парвардигор, барака бинен, илоҳим, дасти кама набинен. Чӣ орзу ҳаст дорем, ба орзуотон, акаҷон, бирасем. Акай Бобоҷон, ман ҳамин модари Муҳаммадҷон, ҳамин ному насаби ман, ҳамин картаи худмонай: 008 44 24 14, Ятимова Рухсора. Худоҷон, баракат биёрен, илоҳим. Ай ҳаматон миннатдорум, раҳмати калон.